қадами қурбон гӯш кун ту мара, биё бас кун, илтимос биё бас кун, шарманда кардӣ мардуми Тоҷикистонам. Вақте ӯ ҳолта мебинам, хандаам мегира мара. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳар яки шумо хуб ҳастед. Бар ҳама шумо саломатии хоҳон ҳастам. саломатиё чӣ хелай? Падару модар, бародару хоҳар, хеш таборо ҳама тинҷай. доимо ҳами хел чӣ бошед дӯстон. Дар видео якта лайк мемонем ва канали мо подписатсия мекунем ва як стакан чой меёрем, ёки кофе бошад ёки дигар ба ҳазор нӯши ҷон карда ҳамин видеоро гӯш мекунем. қадами қурбон яке аз беҳтарин ва пешқадамтарин сароянда ва приколисти ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол қарор дорад дар Федератсияи Русия. Дар барномаҳое ки дидестем, тамошо кардестем, рости дар сомонаҳои иҷтимоӣ дохил мешем, ҳамо феълу рафтору гуфтори қадами қурбона тамошо кардестем. мақсади ин навори ма ҳамине ки ба ҳамон негативчиҳое ки мақсад дар комментарияҳо қадами қурбона даштумҳо кардестен фалон бемадод, валлоҳ ки ӯ истеъдод дорад. ӯ як инсони беғараза, инсоне ҳаста ки ҳасад надорад. шояд ки Аллоҳ таоло боз ҳам бохабар аз дили нияташ, не ки ҳамо одама ман худам вақте дар мо сомонаҳои иҷтимоӣ дохил мешем, тамошо кардестам, ханда мегирад. ӯ беақлӣ нобакорира нишон надодистай. ӯ мардак ки талант дора, имрӯз бурдиянаш. дар ӯ канал ҳар яки мо шуморо ҳам бурда наметавонанд, намебаранд, ҳам қабулам намекунанд. ба мардуми Тоҷикистон чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ба ҳамон инсонҳое ки дар комментарияҳо ҳамон қадами қурбона даштумҳо кардестен, ҳақоратҳо кардестен, ин кортон бефоида, биёем басш кунем, дар ҳаққиш набарот суханҳои хуб гап занем. ӯ мардак истеъдод дора, ӯ мардака гирифта бурдагиянд. агар ба ҷои ҳамин қадами қурбон яке аз мо шуморо барад, дигар гапу чапи мардум интересни нест. ҳамин хел не? албатта ира ҳамон одамое ки мефаҳманд, худованд ақлшон додай. ман ҳамон одама рӯз дигар вақте наворашо тамошо мекунам, ай хандида рая чӣ мешавам. барои чӣ? Барое ки мардак механдонам, барое ки мардак таланти хуб дора. ирӯз ош шава ки дар оҷа рафта баромад кардестай. эй қадами қурбон, бас ки ай ба ай ба худо шарманда карди Тоҷикистона, шарманда карди мардума. обрӯи худат набуд, бо обрӯи дигароро ам резонди. ин калимаҳоаш мо дар комментарияҳо хондестем. охи ту бародаре ки ҳамин комментария нависти, ту чӣ обрӯ дошти ки бо обрӯи тура мерезонанд? набарот ин мардак баромад кардестай. пешравита хоҳонем, акай қадам, пешравита хоҳон ҳастем. не толка акай қадамам. мо мехоҳем ки ҳамаи шумо баромад кунед дар дигар ҷо, дар дигар баромадҳо ва номи Тоҷикистона бигиред. вақте мо шод мешавем ки дар як барномаи русӣ мардуми рус вақте як шахсияте аз Тоҷикистон мебаранд, механдонанд, масалан хурсанд мешаванд, механданд гапу чапои вайда, мо набарот хурсанд мешавем. болои ин ҳама вақте мегӯянд ай куҷо омадӣ, мегӯянд ай Тоҷикистон. ана ҳамиш басай. қадами қурбон, пешравита хонум ака, пешравии ҳамаи шуморо хоҳон ҳастам. карочи медонам видео бисёр бемаънӣ бад шид. хат чизе ҳастай нестем. ман мақсад ма гуфтам ки акай қадам газабуҷоқ ширинар ҳами бихандон. ҳамон аямад диско тансора камтар хеле чапана шабиги ширинар бо худаш мефаҳмидагиҳо мефаҳманд. худо нигаҳбонтон. ба пеш.